ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумота дар WhatsApp имои карамода роӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навод чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, ҳастад Toyota Camry 2 ҳаст ки бо нархи бениҳоят арзон ҳаст ки нархи Opel кати нархи арзон. Toyota Corolla 1 ҳаст ки японка ва ҳаст афғониш ҳам дӯстони азиз ҳаст ва ҳаст мошинои ҷипҳои баланду барои болои кӯҳу, мақсад ки балои баландиё бо зудтар ҳаст. ҳаст Hyundai Porter бо нархи арзон дӯстони азиз ҳаст. трактори арзон ҳаст. Opel Astra G Caravan арзон ҳаст, Daewoo Nexi арзон ҳаст ва сечкаи объёмни арзон ва прайсҳои арзон дӯстони азиз. Opel Hatchback ва дигар навъ маркаи советскиё ва дигар навъ моделҳо ҳаст дӯстони азиз ва ҳаст даврӯзаҳои фурӯшӣ ҳам ҳаст дӯстони азиз. Обшим навори хуб аст ки ҳар як одам мошини маъқули хича дӯстони азиз дар ҳамин навор меёвад. ва курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 109 сомону 50 дирҳам. мо бошад навор асар мекунем, мегзарем ба қисми навори имрӯза. дӯстони азиз, кадоми шумо компания боварӣ ки мекуфтед, ина компания боварӣ акай Парвиз аст ки таҷрибаи чандсолаи кори дорад ки мо ба шумо тавсия метавонем шуморо аз территорияи Москва территорияи метро Садовод гирифта ба сабти Қазоқистон ки ба сарҳади Қазоқистон бурда Соқ Солмон меоранд. мошинашон мошинои замонавӣ, кондитсионердор 3-4 навъи мошин доранд ки кадомиша худтон интихоб кунед. ҳар рӯз ресторан таҷрибаи кории чандсола доранд ки акакати мо кор мекунем. компания боварӣ аст, мо шуморо тавсия метиҳем. нархаш бо маслиҳат забони урусиро медонанд, забони узбекиро медонанд, забони тоҷикиро медонанд. ина рақамошо ҳар дашта WhatsApp дорад. компания боварӣ дӯстони азиз, компания акай Парвиз ҳаррӯза ресторан шуморо Соқ Солмон бурда меорад ва агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкиле ҳам бошад ба шумо кӯмаки худшонам мерасонанд. маро ба шумо тавсия метавонем, метавонед аз номи канали мо занг занед. аввалин эълони имрӯзаи мо дӯстони азиз аст ки диққат кунед, даврӯзаҳоро аксия карданд ки ба тамоми территорияи хатлон доставка доранд. нархҳои иҷа аз дигар сехҳо нархҳошон арзон аст ки полни даврӯзаҳошона аксия карданд. нархҳошон сар мешавад ай 3200 сомон то 20000 сомонир аст ки кадомиша шумо интихоб мекунед, аксия кати нархи арзон кати метиҳам. инчунин ба территорияи ноҳияи восеи ҳамадонӣ, кӯлоб, фархор тарафо доставкашон бепулай ва установкашон бепулай. кадом дизайни, кадом свете ки дар навор дестед ҳамхалӣ дорам ва заказ катиам тайёр мекунад дӯстони азиз. инчунин качелик, мақсад кат, решотка, инам хетишам тайёр, чизе ки оҳан тайёр мешавад, ҳамин чира тайёр мекунад. чандсола опити кори доранд дӯстони азиз. ира ҳамин ҷои офисшон, мақсад ки ҷои ҳамин сехшон даромадгоҳи, мақсад ки восед ҳамин аз разилка дӯстони азиз медроен, ҳамин саршавӣ, мақсад ки ноҳияи восед аст, ҳамин даврӯзашда. хоб чӣ хеле гуфтам, территорияи московский, кӯлоб, восед дӯстони доставка ва установкаш бепул аст. нархҳошон ай 3200 сомон сар мешавад. мана рақамҳои соҳибшона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. мехостем ки ина дарвозаҳо дӯстонат аксия шавад, ина ба шумо аксия шид, нархи арзон кати. ин хел нарх дигар арзон намеёбед. ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ оиди ҳамин мақсад дӯстони азиз дарвозаҳо худин аксия фаҳмидан, марамат шумо занг занед, ба шумо арзон мекунам ва доставка мекунам. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 аст ба дрон ки беҳтарин ҳолат японка дӯстони азиз, светои золотисти. соли бароишаш 2005 сол аст ки дар техпаспорт 2004 кардагӣ аст. барои ҳуҷҷатош арзон шуда. нархи ҳуҷҷатҳои ё қати танировкаш нархи Opel мешавад. ай 10500 болош нархошон дигар. 2005 сол дӯстони азиз душвориш газ бензина, гази еврачори заводской дорад. объём мотори 1.5 литри простои экономӣ. коробка автомат дӯстони азиз. мошин 6-7 литр расход дорад. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. утилизатсия кардагӣ аст. аккумулятори пачка, 4 та баллон 90%, 4 та электропакет кор мекунад. фарои ксенини нав задагӣ аст ки 4 та комплект фарои нав, мақсад ки фарои ҳамада зур шавдам, мақсад ки рӯшаниш зур аст. мотор 100%, коробка сос. мошин идеални сайсена краскашам навай заводской, ягон сарапина надорад. мошин чӣ хеле гуфтем, Corolla 1 японка, ҳамада зуруш ҳамия дӯстони азиз, видшам хеле фасонака.
خب نرخ ماشین هم میگه 67000 میگیم، کمتر دیگه میگه معامله میکنه و ماشین عین حال قرار داره در شهر بختردا. نرخ ماشین 67000 سوم است، باز کمتر معامله میشود. خب پراموی رقمای بیلانی صاحبشون 24 ساعت کار میکنه، در رقمشون واتساپ دارم. چخلاکوی نو زدگی ماشین توزه که فقط میگیری های میکنی، یعنی که заправкарам фаромӯш мекунӣ барои ки мошин эконом не ва мошин лубоҷо дастафка мене ки амира бо рӯй мекунанд агар ки шумо дар дигар ҷо бошед. марама 60000 сомон аст, боз муомила мешавад, метавонед ки дар рақамошро зада японка як. мегзарем ба дуюми мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 асаи боадрон ки дар территорияи Москва. соли бори 2011 сол аст, ки сӯзишвореш бензини холия, объём мотораш 2.4 литра, коробкаш автоматаи. ҳолати мошин бадрон беҳтарин аст. мошин кондитсионер, электропакета майнамуд, комфорт, балон нав, дисковой заводской, сети заводской. мошин ҳуҷҷатамаш қоидави аст, ягон камбудӣ надорад. мошин тоза аст. خب ماشین این حال قرار دارد در تریتوریای مسکو، مترو بلیووا گفتگی است صاحبشون و فروخته میشود با نرخ 1,300,000 روبل. باز معامله میشود. کمری دی مقصد که 40 کودوفای سونالی 2011 سال پسلی ویپسکای بنزینی خولیا موتور 2.4 коробка автомат ماشین مقصد که همه نمود کامفورت دارد. دستن چه سالن مبله و مولتیرول همه نمود لیف ماشین صورت یا که اینا بدون امریکا که یا که یاپن وقتی ما امریکا دستون این نرخ احمد از روش همیه 1,300,000 روبل است دستون عزیز. 1,300,000 روبل با معامله میشود. خب یکمش رقمای مگافون دستی اخیرش 1200 کار میکند و دویمش رقمای راستی اخیرش 65 اشتا واتساپ دارد دستون عزیز. تا قصد سومی خولیا میگه علیش پالیش نمیشه ماشین ده یکم ولاژینیا راست خود نمیکنی، فقط میگیری های میکنی در Москва метро Белеево, дӯстона Белеево. Ҳамин хел мақсад ки наист асошно Белеево. خب اگر конкретно خریدار бошам мега бо муомила мекунем, мега дӯстона аст мақсад ки нашам нархи арзон ба рубл агар амира мисол ба тоҷикӣ ҳисоб кунен арзон мешавад. чем ай дига мошино ина шахсоне ки мошини тоза мекорсен Camry ди тоза ина занг занем. лайк казен навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Санян Карандо ҳастай боадрон ки навхали мошинчаи ҷипча ки барои баланкуҳозу ҳастай Санян Карандо. соли бори 2000 сол ҳастай ки сӯзишфурӯш дизела, объём мотораш 2.2 вагона, яъне ки моторшо мега навай вагон задага ҳастем 2.2 вагон. коробкаш механика, ҳолати мошин боадрон беҳтарин аст, светои сафедаем. ду балони пешаш мегад як 80% сунад, яъне ки навай қариб ду тагаш мегад ақибаш 50-60% аст. ду балони пеша мегад нав ба қариб задага ҳастам. ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. мошин утилизатсия кардагӣ, кондитсионер дорад, кор мекунад, ходовой нав 4WD. мошин ҳамин мақсад ки бениёяд, мақсад ки зуре барои баланкӯҳо варианти беҳтарин. хоб нархи мошина мега 60 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик дӯстони азиз. нархи мошин 60 муомилаи хуб мешавад. ягон опелои асраҷӣ бошо мегад алиш мекунем тоқа ба опелои асраҷӣ дӯстони азиз. промои рақамо мегафони ҳисобӣ дар рақамошон ватсап дорам. марама дига маълумота занг зада срочно гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla як ҳастаи боадрон ки афғониш меган, ҳамин хелхай ба ҳамун лақаб уже мақсад мешиносанд. Toyota Corolla яги афғонӣ. соли бори 2005 сол аст ки сӯзишвореш бензини холия, мотори 6 литра, коробкаш механикай. мошин бадрон соза не ки мошин полни як краска расход дорад. мошина полни краска мекунӣ, хе дар навор маълум неста, не ки рост дига мошин полни краска мегад дӯстони азиз. хоб чун аз балонош мегад ҳолати колида аст, 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. хоб хадавош ҳам чун асуд аст, коробка механикай. нархи мошин 34000 сомон аст. боз муомилаи хуб мегад мешавад ва мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Сарбане ки Леваканди ҳозира, шаҳре ки Левакан Сарбанди пешина дӯстони азиз, яъне шаҳри Бухтар. ин ҳамин рақамҳои дастишона 0232 24 соат кор мекунад. дар рақамошон ватсап дора. мошин ҳолни як краска мекунад ё ки юбка хатияби краска мекунад. обшин як краскаи расход дорад. баромад накадом дар ки Corolla яги афғонӣ ки лозим бошад нархи 34000 сомон аст. муомилаи савдо мегад дар назди капоти мошин мешавад. расходша гуфтем дӯстони азиз, боқӣ монда маълумотша аз рақамҳои поёмда гирем. лайк аз навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter ҳастаи боадрон ки навхали светои кабуд.
соли бори 2000 сол астае ки дӯстони азиз сӯзишфурӯш дизелай мақсад ки мушкил мега соза мегири фақат корта пеш мебарӣ. Hyundai Porter як дӯстони азиз ҳолати беҳтарин ҳуҷҷатош буд шудагӣ астае. нарша мегад 50000 мегем бо мақсад ки муомила мешавад. ина дар комментария бисёр хоҳиш кардем ки ягон Hyundai Porter як шава нархи арзон кардӣ на баъри шумо дӯстон пешкаш шид. Hyundai Porter мақсад ки як нархи 50000 сомон кардӣ. дар шаҳри бохтар қарор дорад. рақамҳои соҳибшуни ахираш 26 рақамҳои WhatsApp шахсоне ки мехаред маромад занг занед. лайка фаромӯш накунед заред. дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо лозим аст. мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо пешкаш мекунем ва хоҳиш кунед навори моро дар рафиқото силкаша подлишаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ астае дӯстон Opel Astra F дар кузифи хечибек. соли бори 1997 астае ки сӯзишфурӯш газ бензина мотори 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегад то охири сола мегад мондагӣ дӯстони азиз кондитсионер мегад дорад электропакет дӯстони азиз электропакет тарезош ба об кнопка боло мешавад. калпакҳои худаш хайнем хеле свето ине ки зурам. нархи мошина мегад 32000 мегем бо муомила мегад мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсун зодане ки Регарда. нархи мошин 32000 боз муомила дорад. ина Opel хечбек харо маромад метавонем ки дар рақамҳои поёмда занг занем маълумоти пурраша боз гирем. дӯстон аз кадоме ки мошини фурӯшӣ дорад хона замин квартира хоҳад ки дар канали мо реклама кардан маромад дар рақамҳои болобуда 20 WhatsApp имо Telegram дар роикунем реклама мекунем. хоҳиш ки ба хотири меҳнатои мо я лайкира фаромӯш накунед занем ва навори моро то охираш тамошо кунед. не ки кадоми шумо ки мошин наёфтед дар ҳамин видео нависед пешкаш мекунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ астае дӯстон Mercedes-Benz C-Class Sechka. соли бори 1994 астае ки сӯзишфурӯш газ бензина мотори 1.8 литраи коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад дӯстони азиз соза электропакет диска салон тоза мошинча хай соза нашуд дигар маълумоташа бо худтон мепурсем. нархи мошина мегад 38 мегем бо мақсад ки агар харидори конкрет набошад мегад чақчақи хуб дорад яъне ки 38000 сомон астае муомилаи хуб дорад. ин нархҳо шудан арзанда дӯстони азиз айда бо арзоншам меёбем. ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. ин аст рақамҳои тисели соҳибшон ягон савол томоша ягон маълумоти иловагӣ фақат занг занед маълумотша гиред. конкрет на харидор бошад мегад чақчақи хуб дорад маромад метавонед дигар маълумотша пурсида гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ астае дӯстон Opel Astra G дар кузифи Caravan. соли бори 1999 астае ки сӯзишфурӯш газ бензина мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошина мегад 38000 мегем бо арзон мекунем неки мошин як юбка мегад краска накора тамом. ҳамин як ай мобайн поён краска мекунем ки юбка бори краска мекунем. ҳамирам хоин мекунем нахоин ҳай мекунем мегардем ҳамин қа расход дорад мегад дӯстони азиз. мақсад мотор суд астае коробка мегад суд астае. фақат камтар мегад я юбка мегад кор дорад. немихел дар наворам маълума бамперушам маълум аст дӯстони азиз. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе рақамошон астае мегафон. нархи мошин 38 Astra G 99 сол. ина маромад мошинчаи арзон айда сатен занг занед срочно маълумотша бо гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ астае дӯстон Daewoo Nexi светои сафед. соли бори 1996 сӯзишфурӯш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошини соз астае хай камтар мақсад ки кор дорад дидесем ки сарапинош бисёр астае бо хай агар мошине ки дастӣ кардан хоҳем бо мегирем хай як барои худтон тайёр мекунем. нархи мошина мегад 6500 сомон гуфтесиян ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтар дӯстони азиз. нархи мошин яъне ки 6500 сомон дар навор маълума ки хай кодра нашуд ҳуҷҷаташ ягон чи гуфтагӣ нестае. ай нарх шуда арзандае. Daewoo Nexi дақиқ нархҳо айгиҷохи. хоб ин нархи дӯстони азиз арзон нархаш бо амира муомила мекунам. номерош тисел астае. бисёри баъд хай такрор намекунем кадоме дакам хали Nexi арзон хоҳиш карда ина занг занем маълумоти пурраша бо худтон гирем. мегзарем ба даҳум трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ астае дӯстон ки соли бори 1998 трактори T80 гуфтагӣ астае. хай худтон маълумотша мегирем ҳолати хуби техникӣ дае. нархша мега 80 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем соҳибшон ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. трактор T80 98 сол беҳтарин ҳолат. ина рақамҳои соҳибшон астае мегафон. хоб кадоме ки дар кор астае занг занам срочно бо муомилаи хуб мегад мекунем.
мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 Cybertruck ки нархи арзон кати соли бори 2007 сол аст. Ки сӯзишвориш газ бензин, мотораш 2 литр, коробкаш механика ва дор мошин мега дар ҳолати хуби техника. Суназ мошин хай намадонам чӣ расход дорад, нархиша 59000 сомон гуфтаст, яън нархи арзон. Camry 2 механика як намадонам мақсад мотор чӣ хела мисол коробкаш чӣ хела хай механико мақсад коробкашон ҳеч намешавад ки моторш да накурад. خب ماشین در شهر وحدت نرخش 59000 سومون است. Camry 2 با فکر من رنگ دبی است 59000 سومون هست. رقم حسابشون رو مگافون در رقمشون کدامی که میخره مرا زنگ زد فقط تنگ کردن خریدار ماشین با فکر من راسخود دارد. اگر شما دارم خرید ماشین فروشی خانه زمین کوارتر چیزی که برای رکام کردن باشه مرا روی رکام میکنیم. این بود نواری موزایمون تا ویدیو آینده.